Салому алейкум бародаро, салому алейкум подписчиков. Хуш омадед ба канали Тунукафон. Бародаро, дар навори имрӯза мо космос тайёр кардем барои потолокҳо, навесҳои нимтари хонаҳо мешавад. Ина бародаро, як усто айноҳияи панҷакент зангзадагӣ модани инамуд космос заказ кард. Диаметри яга 70. Ина бародаро, якта заказ карда, бо якта дига бародари дига ай уяли я устои дига. Иша мози тайёр кардесем барои уро. Боз иша барои усто ай панҷакент. Диаметри яга 70 заказ кардагӣ. Касоед ки метавонем бародаро заказ кунем, кӯшиш мекунем дар муддати кӯтоҳ тайёр карда равон кунем. Доставка шаҳри Бохтар, шаҳри Душанбе дорем. Бози мошин ёфтем тарафи Хуҷанд, панҷакентам равон мекунем бародаро. Дастгирия фаромӯш накунем. Дар канал обуна шавед.